корхонаи дузандагии раёсати таъминоти моддии техникӣ ва низомии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмин кардани кормандони ин ниҳод бо либоси низомӣ аз ҳисоби истеҳсолкунандагони ватанӣ сохта шуда, он аз 4 ошёна ва таххона иборат аст. тибқи иттилоъ, айни замон корхонаи дузандагӣ дорои 200 мошинаи нави дузандагӣ буда, наздики 250 нафар занону духтарони хонашин бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. корхонаи дузандагӣ раёсати таъминоти моддии техникии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон 22 ноябри соли 2019 ташкил шуд, ки айни ҳол дар корхона духтарону занони хонашин бо духти сар либоси низомӣ машғул мебошанд. корхонаи дузандагии раёсати таъминоти моддии техникӣ ва низомии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашни умумимиллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст. муддати 5 моҳ мешавад, ки дар ин корхона кор ва фаъолият карда истодам. ман дар хона либосҳои занона медухтам. аз рӯзе ки дар ин корхона таъсис ёфта, мо омада дар ин ҷо либосҳои низомӣ духта, либосҳои мардонаро ёд гирифтем ва миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасам. дар чунин шароити муҳайё кардашуда дар корхона айни замон либосҳои низомӣ бо тарҳи муосир ва сифати баланд духта мешавад. дар шароити имрӯза бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни ҷомеа масъулини корхона талош дорад, ки барои дар оянда шумораи кормандони корхонаро аз ҳисоби бонувон ва занони хонашин боз ҳам зиёд намояд. аз рӯзи ташкилёбии ҳамин корхона дар ҳамин корхона кор ва фаъолият карда истодам. мо миннатдор аз онем, ки барои мо духтарон ва занони хонашин чунин корхонаи замонавӣ бо ҳама шароитош муҳайё карда шудааст. кор ва фаъолият мо идома медиҳем. гуфтан ба маврид аст, ки ҳадафи асосии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ пеш аз ҳама коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ, таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва ба ин васила таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат маҳсуб меёбад. иброҳими Неъмат, Наврӯзи Сунатулло, шаҳри Душанбе, ҷаҳоннамо.